дар кори ҷаласа раиси вилояти Хатон, муовини якум, роҳбари дастгоҳи раиси вилоят, роҳбарони ташкилоту муассисаҳои дахлдори вилоятӣ, роҳбарони сохторҳои ноҳиявӣ, раисони ҷамоатҳо ва хоҷагиҳои деҳқонӣ иштирок намуданд. дар ҷавомат раиси вилояти Хатон Давлаталӣ Саид оид ба дастур супоришҳои пешвои муаззами миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки 17 май дар ноҳияи Данғара дар семинар машварати ҷумҳуриявии кишоварзон ва мулоқот бо фаъолон баён доштанд, суханронӣ намуда таъкид бар он доштанд ки роҳбарони сохтору мақомоти давлатӣ дар сатҳи вилоят ва ноҳия бо истифода аз шароиту имкониятҳои мавҷуда барои бартараф кардани камбудиҳои ҷойдошта чораҳои заруриро роҳандозӣ намоянд. мавриди зикр аст ки раиси вилоят вазъи соҳаҳои иқтисодӣ аз ҷумла саноату кишоварзӣ ва дигар бахшҳоро дар ноҳия таҳлилу баррасӣ намуданд. раиси вилоят масъалаҳои марбут ба таъмини фаъолияти мунтазами бахшҳо, боло бурдани самаранокии истеҳсолот, баландбардоштани сатҳи маданияти истифодаи обу замин, инчунин вазъи корҳои созандагии ободонии ноҳияро баррасӣ намуда дар назди масъулини ноҳия вазифаҳои мушаххас гузоштанд. иттилоъ дода шуд ки дар 4 моҳи аввали соли ҷорӣ мушкилот дар соҳаи кишоварзӣ хеле зиёд буда аз масъулини ноҳия андешидани чораҳои фавриро тақозо менамояд. раиси вилоят бо ёдоварӣ аз таҳлилу хатарҳои ҷаҳони муосир, тағйирёбии иқлим ва таъсири он ба иқтисоди миллӣ зарур шумориданд ки мардум баҳри ҳифзи амнияти озуқаворӣ дар кишвар тамоми тадбирҳои заруриро андешида барои кам кардани вобастагии бозори истеъмолӣ аз молу маҳсулоти воридотӣ аз ҳама шароиту имкониятҳо ва захираҳои мавҷуда самаранок истифода намоянд. зикр гардид ки танҳо бо саъю талоши ҳар як сокини ноҳия ва дар навбати аввал роҳбарону кормандони соҳаи кишоварзӣ, хоҷагиҳои деҳқонӣ ва истифодаи самараноку оқилонаи захираҳои худӣ мо метавонем ба яке аз ҳадафҳои стратегии миллӣ, яъне ҳифзи амнияти озуқаворӣ, дастрасии аҳолӣ ба ғизои хусифат ва баландбардоштани сатҳи некуҳаволии мардум ноил гардем. раиси вилоят масъулини ноҳияро муаззаф сохтанд ки иҷрои дурнамои кишти зироатҳо, бахусус пахта, картошка ва ғалладонагию лӯбиёгиҳо диққати махсус равона намуда ба диҷамъоварии ҳосили барвақтӣ ба кишти такрории зироатҳо сурат бахшида истеҳсоли маҳсулоти кишоварзиро афзун намуда содироти бештари онро баромонанд. ноҳияи Хуросон дар вилояти Хатон яке аз ноҳияҳои аграрӣ маҳсуб ёфта самти асосии кишоварзони он пахтакорӣ, ғаллакорӣ, сабзавоткорӣ ва боғдорӣ маҳсуб меёбад. ба роҳбарони хоҷагиҳои деҳқонӣ дастур дода шуд ки ҳар як қитъа заминро самараноку оқилона истифода бурда дар баландбардоштани маҳсулоти кишоварзӣ, фаровонии бозори истеъмолӣ ҳиссагузор бошанд. баъди дар амал татбиқ намудани дастури ҳидоятҳои президенти мамлакат оиди истифодабарии самараноки обу замин, маҳсулоти бештареро дарк намуда дар рушди соҳаи кишоварзӣ, баландбардоштани истеҳсоли маҳсулоти худӣ ва ғанӣ гардондани сабади истеъмолии мардум сами арзандаи худро гузоранд. дар охир раиси вилояти Хатон Давлаталӣ Саид бори дигар масъулон ва фаъолони ноҳияи Хуросонро ба заҳмати содиқона ва азму талоши созанда даъват намуда таъкид бар он доштанд ки бо ҳисси баланди ифтихор аз ватану ватандорӣ ба корҳои ободонию созандагӣ сурат бахшида дар таъмини валояти қонун ҳиссагузор бошанд. Холмуроди Ниёзӣ, Ғайуршоҳи Мардон, Намозали Эргаш барои барномаи ахбор аз ноҳияи Хуросон.